Дорад, магар агар таоме ки модар барои кӯдаки майда дошта бошад, агар модар хоида дар даҳани кӯдак бигзорад, инҷа боке надорад. Модар ҳақ дорад, ки таома мехояд ва дар даҳони ҳамон фарзандаш мегзорад. Лассивоки валкаҳл. Агар шумо мисвок кунен, мисвокчӯбҳое ки ҳаст, ин дандоншӯҳое ки алҳол ҳастанд, ино мазза доранд. Ино истифодааш фақат ҳамон баъди рӯзатона ки гирифтен, саҳар саҳархӯрӣ ки кардем, баъди ҳамон дандонҳоро бишӯен, ин беҳтар аст аз ое ки шумо дар рӯз мешӯен. Аллакай дар рӯзаи шумо кароҳият пайдо мешавад. Лекин мисвокчӯб дошта бошен, ин боке надорад. Ё ин ки каҳл мегӯяд, агар зан сурма кунад, усма бикашад дар моҳи Рамазон ё сари худа равған мекунад, инҳо бар рӯза ҳеҷ залал зиён надорад. Мӯйсафеде ки фонӣ аст, мегӯяд. Фонӣ гуфта, аз 50 сола боло мӯйсафеда фонӣ мегӯянд. Агар мӯйсафеде ки аз 50 боло шуд, вай худаш қуввати худша медонад, ки хеле барҷомонда мешавад, яъне қуввати рӯза гирифтан надорад, инҷа шариати мо шумо чӣ кор мекунад, чӣ ҳукм мекунад? Ҳукм мекунад, ки ҳамон мӯйсафед ифтор кунад, ҳар рӯз мехӯрад ва мисли садақаи фитр ҳар рӯз садақа мекунад, яъне 2 кило гандум, чанд сомоние ки шавад, ё 2 кило гандум медиҳад, ҳар рӯз 2 кило гандум, 2 кило гандум барои ҳар рӯзи хӯрдагиш хайр эҳсон мекунад. Агар қодир шуду қувват пайдо кард, баъдан қазо мегирад. Ва ило агар ба ҳамун заифию нотавониш аз дунё гузашт, ҳамчун рӯзадор аз дунё сафар кардагӣ аст. Зане ки ҳомила бошад. Ин масъалаҳоро ман дар аввал хондам ба шумо, ки зеро ки ин масъалаҳои муҳим аст, хеле бо диққат бошен. Ин масъала дар ҳамаи мо шумо рух медиҳад. Зане ки ҳомиладор бошад ё кӯдаки майдае дорад, ки кӯдак ширхора аст, ба ҳамаи мо шумо маълум аст, ки шир аз ғизо пайдо мешавад. Агар модар ғизо нахӯрад, таом нахӯрад, шир кам мешавад. Шир ҳамон қувватнокие ки дар дохилаш дорад, ҳамон қувватнокиҳо гум мешавад ва кӯдак заиф мешавад, кӯдак бемор пайдо мешавад. Ина гуфтам, пас як ҳадисе ба ёдам омад. Танзими оила худ як мавзӯе ҳаст, ки дар Қуръони мо шумо пеш аз гуфтори ин мавзӯъро бедор кардани дар ҳукумати мо шумо, ин танзими оила худаш аллакай дар Қуръони мо шумо сабт карда шудагӣ аст. Дар ҳамун ҷамъ зикр мешавад, ки агар зане ки як кӯдак мезояд ва дар байн танаффус намекунад ва соли ояндаш кӯдаки дигарро мезояд, дар ин сурат барои ҳамон кӯдаки аввал, ки дар шиками модар аллакай кӯдак пайдо шудааст, аллакай қувватнокии шир гум мешавад, гуфтан пайғамбар. Яъне пай дар пай зоидана дар инҷа манъ карданд, ки аз ҳомила будану боз кӯдак ширхора бошад, ин сурата кӯдаки ҳамон ширхора зарар мебинад, зеро тамоми қувватнокии шир гум мешавад ва шир худаш ҳаддаш кам мешавад. Ана агар зане ки ҳомила бошад ё ширдиҳанда бошад, агар хавф баранд бар фарзандшон ё хавф баранд бар саломатишон, ин сурата чӣ кор мекунанд? Ё беморе ки хавф мебарад, ки рӯза бигирам, маризм зиёд мешавад, яъне дардм зиёд мешавад, ё мусофире ки сафар кардааст, аз 120 километр аз хонаш берун сафар кардагӣ ҳаст, инҳоро шариати мо шумо ҳукм мекунад, ки инҳо ҳақ доранд, ки рӯзаро бихӯранд ва баъдан аз маризӣ ки халос шуданд, зане ки таваллуд кард, кӯдаке ки мисол аллакай ба воя расид, инҳо ё мусофире ки аз мусофирӣ ба хонаи худ баргашт, инҳо дар ин сурат рӯзаро қазо мегиранд ва фидя намедиҳанд. Чӣ гунае ки он мӯйсафед фидя медод, инҳо фидя намедиҳанд. Пой пиёда шаҳр нест. Агар ба самолёт мерай, ба Мерседес мерай, ба чизе мерай, ҳамин 120 километр тай кардӣ, ту мусофир ҳастӣ. Ҳоли бисёр аст ҳамин ақида дар мо шумо, ки вақти одамое ки мисол сафар мекунем, ба Душанбе мерем, баъдан чӣ кор мекунанд? Ҳамон чор ракат фарзе ки ҳаст, ҳолон ки худои зиёфати худо аз ду ракат гуфтагӣ аст, ду ракат фарз бихонем. Баъд чӣ мегӯяд? Ин ман мисол вақтам хуш аст, монда нашидам. Аз ҳамин хотир ман мерад 2 ракат мехонам. Агар 2 ракат хондӣ, ту савоб намегирӣ. Ту балки агар 4 ракат хондӣ, ту савоб намегирӣ. Ту дар инҷа дар назди Худо оси ва русия ҳастӣ. Худо фармон додааст дар сураи Нисо: шумо сафар кардин, намоза қаср кунин. Новобаста ту ба мошин мерай, ба асп мерай, пиёда мерай, фарқе надорад. Ин зиёфати Худост, ин ҳукми Худост, шумо ба ҷо биёред. Хоб, ва савму сафарин ла язурру аҳаббу. Агар мабодои мо ва шумо ба Душанбе рафтем, мусофир ҳастем, ҳақ дорем ки рӯзаро дар ҳамонҷа мехӯрем, ҳақ дорем, мусофир ҳастем. Худо фармудааст дар сураи Бақара. Лекин агар дили ту нахост, мисол ту саҳар рӯза гирифтиву баъд рафтӣ, гуфтӣ не, намешком, ин дам ҳақ дорӣ, нашком. Дар рӯза ҳақ дорӣ, барои ту мустаҳаб аст. Бихоҳӣ бигир, нахоҳӣ нагир. Агар гирифтӣ, чӣ ҳаст? Ҳам қадар мешавад ки дигар қазо, яъне вақте ки ба шаҳрат омадӣ, дигар қазош намедорӣ. Инда ихтиёри ту аст. Мехоҳӣ бихӯрш, намехоҳиам ихтиёр дорӣ, мисол нахӯрш. Ҳисоб мешавад, аз рӯзаи ту ҳисоб мешавад. Агар шахсе бемор мешавад, мегӯяд бемор шуд, рӯзаро мехӯрад, рӯзаро мехӯрад, валекин шарт карда шудааст, мегӯяд соҳиби масъала, мегӯяд шарт карда шудааст ин ки ба фарзандош насиҳат кунад ки бача, ман 3 рӯз ё 4 рӯз ё 5 рӯз аз Рамазона хӯрдум. Яъне агар ба шарте ки баъди ҳамин тандуруст, яъне баъди ҳамон бемориш, мисол 3 рӯз ё 4 рӯз сиҳат мешавад, мисол 5 рӯз рӯза гирифт, 5 рӯз бемор буд. Масъаларо хуб гӯш андозин. 5 рӯз бемор буд. Дар ҳолати беморӣ Худоро рухсат додагӣ аст ки бихӯрад. Баъди ҳамин бемориш 3 рӯзи дигар ҳаёт диду аз дунё гузашт. Ин сурат дар ворисош бояд чӣ кор кунанд? Ҳамон 3 рӯзае ки тандуруст шида буду рӯза нагирифта буд, ҳамонаро фидяша битанд. Он 5 рӯзи бемориша не, дар ӯ ҳолат Худо бахшидагӣ аст. Фақат ҳамон 3 рӯзаша чӣ кор мекунанд? Фидяша медиҳанду халос. Ин шарт карда шудааст барои ҳамон одам ки васият кунад фарзандоша ки ман 3 рӯз дигар ҳаёт дидум ва аз ҷониби ман фидя бидеҳ. Хоб, ва фидяту кулли салотин касавми явмин. Бин, ҳамин одаме ки фидя медиҳад бачаҳош, агар ҳамон одам рӯза намозшам ки нахонда бошад, мисол мабодое дар ҳолати беҳушӣ буд, ин сурат намоз аз гардани ӯ бардоштагӣ ҳаст ва барои намози фавчидашам чӣ кор мекунад? Фидя медиҳад, мисли боз садақаи фитр. Яъне 2 кило гандум аз рӯзаш медиҳад, 2 кило гандуми дигар аз ҳисоби намозаш медиҳад. Имрӯз мо шумо давра мекунем, даврае ки дар мурдаҳо мекунем. Агарчанде ки ин саҳеҳ нест, ин давра худаш саҳеҳ нест. Дар одамҳое дучор мешем ки билкул намоз нахондааст. Мо шумо дурӯғ мегем, ҳамин домлаҳо дурӯғ мегӯянд. Баъзеро адо кардааст, баъзеро қазо кардааст. Акнун ки нидои пурсадои ирҷиӣ ило раббики розията марзия ба гӯши ин бечора расидааст, ба сабаби ин, ба сабаби мавт аз адои он оҷиз омадааст. Ин сухани мо аст дар давраҳо, лекин дурӯғ мегем. Мо дар назди Худо гунаҳгор ҳастем. Кадом некбахтиш бигем, бадбахтиш бигем, ин бидъата ҷорӣ кард. Ин бидъат аст, ин аз шариати мо шумо нест. Агар ман як қобчо, баъзе одамоли тасаввур мекунанд ки ҳамон донаҳои гандум чанде ки зиёд шуд, ҳамон қадар мағфирати гуноҳ мешавад. На, агар ту 1 тон гандума дар ҳамон ҷо бигзорӣ, давра бикун, бовар кун, ҳамон ояти карима инҷа нуфуз дорад: ва ма яъмал мисқола зарратин хайран яра ва ма яъмал мисқола зарратин шарран яра. Ту дар дунё зарраи некӣ карда бошӣ, подошат некӣ аст. Агар зарраи бадӣ карда бошӣ, дар назди Худо агар 10 тона гандума ки давра бигардонанд, ту аз азоби Худо наҷот намеёбӣ. Инҳоро шумо фаромӯш накунед. Фидя ҳамон ҳаққе ки мисол мо ҷудо мекунем, ки фидяи савму салот мегӯем дар ҳолати давра, ҳамонаш ҷоиз мешавад ки агар ҳамон инсон дар асл бечора оҷиз омад, намоз хонда натонист. Дар асл ҳам бечора бемор буду ба бемориш аз дунё гузашт. Ин сурата ин чи аст? Ин оҷизӣ ҳаст, ин зарурат аст. Он инсое ки дидаву дониста намоза қазо кард, вай дар дигар давра чӣ ҳоҷат аст? Давра чӣ лозим аст? Дар ягон китоби худовандӣ давра хабар додагӣ нест, бовар кунед. Хоб, ва юмсику бақията явмиҳи мусофирун қадума. Агар мусофире ки дар нисфи рӯз рафту дар Душанбе расид, ин сурата мегӯяд, агар дар нисфи рӯз ки расидӣ, мисол нисфи дигарш мондааст, ҳамун нисфи рӯза чикор кун? Нисфи рӯзда боқӣ бимон, рӯзата нахӯр. Ҳамун дам ҳақ дорад бихӯрадам, ҳақ дорад, лекин агар нахӯрад ин беҳтар аст, мегӯяд. Хоб, ва ҳоизун таҳурат. Ва мисол шахсе буд ки то нисфи рӯз рӯзадор буд, зан нисфи рӯзда ҳоиз шуд. Ин суратам мегӯяд чикор кунад? Ин суратам ҳақ дорад ки агар бихӯрад. Барои зани ҳоиза рӯза шарт нест, ҳаминорам бирасонем. Занҳое ки агар дар ҳолати ҳайз бошанд, шумо албатти ба албат онҳоро хабардор кунед ки инҳо ин рӯзае ки шумо мегирен, ин рӯза рӯза нест, баръакс таомтона истифода кунед, рухсати илоҳӣ аст. Ва баъзе ҳоли саволҳо дар пеши ман омадааст ки аз дасти зани ҳоиза оё таом хӯрдану нон пухтан ҷоиз аст? Ин ақидаи яҳудист. Мардуми яҳуд, мардуми ҷуҳуд, зане ки агар ҳоиза шавад, ҷогаи вай ҷидо мекунад, аз дасти вай ҳеҷ таом намехӯрад, мегӯяд вуҷуди ҳамаш микроб аст. Локин исломи мо шумо на. Исломи мо шумо гуфтан дар ҳолати ҳайзам зана бӯса кун, дар канори худат бигираш, аз дасти вай таом бихӯр, ҳамроҳи ӯ ҳамнишинӣ кун, вай ҳеҷ микробе надорад. خب، جنون کل شهر مسقطون. اگر کسی که از همین روز تا آخری ما دیوانه شد، کسلی دیوانگی گرفتش، روز عید هوشیار شد، از گردن او ساقط از دیگر روزه نمیگیرد. للبعض نه که اگر یک روز یا 10 روز یا 20 روز یا 25 روز کسلی دیوانه کسل شد و صحت شد، چکار میکرد؟ در حالت صحتیش همون روزه را پره میگیرد. و این اغمی علیه ایاما قضاها الا یوما نواها. اگر به شرطی که آدمی که بیهوش میشود، آدمی بیهوش هم، آدمی که در روز مثال اغمی علیه میشود، ایاما چند روز، مثال 3 روز بیهوش خواب میکند، همینم چکار میکند؟ همینم روزش قضا میدارد. الا یوما نواها، مگر روزه میگیرد. این بود بعض مسئله و مسائلایی که من مختصرا برای شما فهماندم. و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین. خدای مهربان از کل آفتها، از کل بحتانها، از کل مریضیها خدایا در حفظ امانی خودت نگهشم داری. آمین و رب العالمین.